Накнун духтарои азиз, вақте ки шумо регистратсия мешавед, мана шумо регистратсия шудед, мана ин кас шумо ҳастеда. Мана мисол ман ҳастам. Вот. Барои дар Фаберлик маош гирифтан мо бояд аз поёни худамон структура созем. ҳозир структура чист боз мефаҳмонам, бояд командасозӣ кунем. Мана шумо аъзо шудед, майлаш ки шумо агар ки хоҳиши кор кардани шумо ҷиддӣ бошад, ба мо ҳоли шарт нест 50 балл кун, 100 балл заказ кун, балл чиз буда наша бо дар ҳамон обучениётон мефаҳмонанд. Анакнун бинед, дар аввал метавонед просто барои хонаи худ харида, чунин имкониятатон метавонед боз имконият набошад агар заказ накунед, яъне то кора ёд гирифта натонад. Анакнун чӣ бояд кард барои ба маош гирифтан? Хеле ки шумо мегӯянд бисёриё ки ман омадам, регистратсия шудаму харид кардам, 100 балл харид кардам, 50 балл харид кардам, лекин ҳамаш дурӯғ, маош нест. Инҷа маош аз товарооборот аст. Аз товарообороте ки аз структура мешавад. Анакнун шумо кор омадед, шумо шахсе ки мехоҳед чикор кунед? Пул кор кунед. Яъне нияти шумо қавӣ аст. Анакнун шумо дар поёнатон як регистратсия мекунед, яъне дар линия якуматон ӯзо мефаҳмонам, мана як каса регистратсия кардед. Ин мумкин ки ё харидор бошад, ё ки шахсе ки мехоҳад ҷиддӣ кор кунад. Агар харидор бошад ҳам хел истад, лекин дар первая линиятон ҳозир мефаҳмонам, дар ҳамин вақте ки шахсе ки якум таги шумо дар регистратсия шед, ин первая линия ҳисоб меходад. Дар первая линия шумо кӯшиш кунед ки шахсе биёвед ки конкретно кор мекардагӣ аст ва бомасъулият аст. Ана шахсеро ки ёфтед, мана хел регистратсия мекунед, инҷа харидорро метавонед ҳам хел регистратсия кардан гиред, то як ҳамон лидери конкретни шахси конкретни ёфтагитона. Мана омад як лидери ки мехоҳад шахсе ки вай кор кунад. Мана ҳамин как бы лидер менависамаш ҳозир. Лидер. Ана ҳамин шахс лидери шумо мешавад дар линия якуматон. Баъд шумо ҳамчун наставник ҳамин кора, ҳамин система ба ин каса мефаҳмонед. Шумо хоҳе ки уже харидор ёбад, пайдо шавад, ё ки коргар пайдо шавад, шумо харидорам бошад, таги ин ба ёрдам мекунед, инам агар одам ёбад, таги худаш ба ҳамин хел регистратсия кардан мегирад ва ҳар як шахси омада, хоҳ ин агар ки просто харидор бошад, ин ба как бы намерасем. Шахсе ки пул кор кардан мехоҳад, бо ҳамин система ёд метавонем ки туям тагат ба ягон лидери бақувват, то есть лидери конкретни биё, аз тагат регистратсия кун ва аз тагаш уже ветка соз. Ана ҳамин ветка ном дорад. Анакнун ҳамин веткатона шумо одам ёфтан гиред, агар ҳаминҷа додан мегиред, ана ҳамин лидер ба то 6% званияша шумо кӯмак мекунед, то есть ёрдам мерасонед. Ин байн ба шумо уже бояд боз як лидери конкретни серьёзниро ёбед. Анакнун ана ин дуюм веткаи шумо мешавад дар первая линия. Ана ин дуюм лидере ки мехоҳад чикор кунад? Кор кунад. Инам ҳамин хел, ин баям як ёрдам мекунед, инам одам дарорад, агар инҷа регистратсия мекунад, то есть як ветка қати аввал кор мекунед, то званияи 6%-аша. Мана ин 6% шуд. 6% шуд. Яъне шумо ин ветка, мана дута ветка шуд, шумо отрыв кардед. Ана ҳамин, яъне байни веткаҳо, отрыв, яъне аз ин ветка, то есть ҳар як ветка бояд аз якдигар вобастагӣ надошта бошад, веткаҳо бояд ҷудо бошад. Анакнун ҳамин мисол харидор буда, гуфтем харидор даровард ва ҳаминам хост ки кор кунад ва маош гирад. Ва таги ин баям, инам как уже лидер, ва
инам чӣ кор мекунем? Мефаҳмонем кора, таги ин баъд чӣ кор мекунем? Ёрдам мекунем. Инам агар одам дарорад ҳамиҷа, то есть якта ветка қати кор мекунад ва баъдан ҳамин лидерро мана ҳамин сета лидер шуда, ана ҳамин сурқати ҷудо кардам, ана сета лидер ин мешавад первая линия, линия якуматон. Линия якуматон. Ин буд якум веткатон, ин буд дуюм веткатон, ин буд сеюм ветка. То есть ана ҳамин ветка ном дорад. Ана ҳамин ветка ном дорад. Яъне шумо уже сета ветка доред ва ин веткаҳо аз якдигар чӣ вобастагӣ надорад. То есть они не зависят от друг друга. Байни ино уже чӣ ном дорад? Отрыв. Отрыв ҳатман кардан дар кор аст, духтаро. Агар ки шумо ҳамин якта ветка қати кор карда равед, да, ҳамҷа сосиска карда, колбаса карда, поён карда равед, дар ин ветка инам метавонад 6% звания гирад, да? Инашам метавонад 6% звания гирад. Яъне дар як ветка сета звания мешавад ва ҳатман маош чӣ? Кам мегузарад. Ва ҳар яктаи иноям бояд ҳамин системая ёд гиранд. Мисол ҳамин каса ёфт, мана ин лидер, да? Мана ин каса ёфт, инам лидер. Ин лидерам мана якта веткаш аст, бояд боз чӣ кор кунад? Отрыв кунад. Боз отрыв кунад. Ва ҳамин хел веткаҳошона созанд. Ин лидер ки ин ветка 6% шуд гуфтем, метавонад боз як веткаи дуюмаша кушояд, да? Ин уже ай лидер, аз ман не, ин уже аз лидер. Ин уже веткаи мана ин веткаи якумаш бошад, ин веткаи дуюмаш мешавад. Ва ҳар яктаи ҳамин одамо хоҳанд ки маоши нағз гиранд, хоҳанд ки духтаро командасозӣ кунанд, то ҳамин роҳи тройка, да? Мана тройка, то есть системаи кори тройка қати кор кунанд. Як бори дигар ҳозир духтаро мекашам аз сар, чтобы хел аралаш нашавад. Акнун шумо чӣ хел кор мекунед гуфтем? Мана ин шумо регистратсия шудед. Сета лидер бояд аз тагатон регистратсия кунед. Ино лидер гирем. Харидор агар пайдо шавад, метавонед инобат диҳед, метавонед худатон ба регистратсия кунед. Лекин барои дастгирии лидерро иноба лучше харидорро иноба додан гиред. Анакнун ана ҳамин мешад. Так, инҷа ман бошама. Ана ҳамин мешад первая линия. Первая линия. Анакнун дальше ино ки поён рафтан, ино мешаванд ветка. Да, мисол ин одам даровард, ин одами дарорад. То есть инҷа уже мешавад веткаҳо. Так, ино ном доранд ветка, ветка, ветка. Байни ино, мана байни ино, яъне бинед, да, ин ҷудо ветка, ин веткаи ҷудо, так, инам веткаи ҷудо, инам веткаи ҷудо. Байни веткаҳо мешавад отрыв. Отрыв аз якдигар, аз веткаҳои якдигар. Яъне инҳо бояд, чӣ хел ки гуфтам, аз якдигар веткаҳо бояд вобаста набошанд. То есть ин ветка лидери худаша дорад, ин ветка лидери худашо дорад, ин ветка лидери худашо дорад. Анакнун ҳамин хел гӯем ки ин ҳар кас агар веткаи худаша сохтан гирад, мана сохтан гирад, ҳамаи ин мешавад структура. Яъне структураи шумо. Структура ном дорад. Ана ҳамин методи тройка қати шумо агар кор кунед,
регистрация ки шудед, ҳатман бояд аз ҳамино сар кунед. Дар группа тамошобин нашавед. Дар группа там хондани як обсуждение, там чизе рухай дарс обучениевай бошад, ҳа, лекин бисёриё ки дар группа дохил мешаванд, унҷо как бы тамошобинанд, натиҷаҳои дигарро тамошо карда мешинитон. Аз пайи ана ҳамин шавитон, аз пайи структурасозӣ, яъне ёки команда, да, акун ихелаша гирем агар, это наша команда. Командасозӣ. Фақат директоро, мана инҷа директор первая линия дашид, инҷа мисол директор шуд, манамин якум веткатон, да? Манамин якум ветка, ин дуюм ветка гирем, ин сеюм ветка. Якум веткатон ба директор шуд, да? То есть директор меброя. Дуюм веткатон да директор меброя, сеюм веткатон да директор, ам первая линия да меброя. Шумо уже мешавед как бы инҷа бо атриф барои золотой директор. Мисол ихел гирем агар инҷа директор, инҷа атриф бояд 1500 балл бошад, шумо уже серебряный директор, серебро. Баъдан агар ки метавонад ки мана инҷа баем одам директор шавад. Ин директор уже мешавад директор в глубине, яъне директор дар первая линия шумо несту, директор дар первая линия дигар кас, то есть директор в глубине. Ҳамин ки уже команда ки калон шудан гирифт, хеле меравад ку, структура калон шудан мегирад, ин уже мешавад, то есть глубина рафт. Чӣ қадр поён рафт, в глубину. Команда в глубине. У меня в глубине меган вырос директор. Мумкин ки ягон одами шустри чақон биёду, ҳаминҷа уже сразу корнағз кор кунад, директор мешавад. То есть вобаста, айвай вобастагӣ надорад ки шумо аввал омадед ё ин ки охир омадед. Одаме ки охиронам биёяд, метавонад аз рӯи звания ҳамаи мана иноя гузарад. Вай ҳамаш вобаста аз кори шумост. Анакнун духтаро, вазифаи шумо регистратсия шудед, сразу аз пайи веткасозӣ, яъне одами конкретне ёфтан, дар первая линиятон регистратсия кардан ва онҳо ба ёрдам додан. Ино ки лидеро ки бояд обучение гузаранд, да, то ҳамин звания 6% бояд ино кора шумо дар ино ёдтен. То звания 6% шуда нашунад, шумо кора бояд дар ино ёдтен. Баъдан ин ветка қатъи сару кор мебарад. То есть ҳар як лидер бояд корее ки шумо медонед, метавонед, бояд ба ино ёдтиянд. Ино дальше первая линияи худашона бояд омӯзонанд, то есть ёдтиянд ҳамин система қатъи, да. Инош боша аз худша, то есть ҳанами хел бояд чӣ ҳамаш передавать шуда равад. Ман да шумо намегӯям ки ба ҳамин метод шумо метавонед дар 3 каталог директор шавед, метавонед дар 5 каталог директор шавед, метавонед дар 1 сол директор шавед. Вай ҳамаш вобаста аз таварабароте ки медиҳед, то есть аз баллҳое ки да команда медиҳад, аз вай вобаста аст. Вай системаи корӣ бо ҳаст ки дар 4 каталог метавонад директор шавад, ин бо 20 баллӣ. Просто покупатель меёбанд дар як ҳафта як бор 20 баллӣ аст. Лекин агар ки вай сахт ҳама риоя кард, тогда мешавад. Лекин духтаро, ай ҳамин система бояд шумо кора сар кунед. Чӣ ки гуфтам, директор шудани шумо вобаста аст аз кори шумо, аз построение структураи шумо. Одамо дар чанд балл заказ мезананд? 20 балл, 25 балл, 30 балл, 50 балл. Мо ҳеҷ вақт дар аввал ҳар як таъиноя маҷбур карда наметавонем ки 50 балл ёки 100 балл вай бор заказ кунад. Ҳар кас ҳадди имконаш, лекин ҳатман обучение гузашта кора сахт қапад. Баъдан ки ёд гирифт, 50 балла мекунад, 100 балла мекунад, 200 балла мекунад, 300 балла мекунад. духтарои ҳастанд ки ҳозир бемалол 300 балл карда метиҳанд. Барои ҳамин духтаро, ана ҳамин системаи шумо. Роҳнамои новичок бо роҳи тройка. Лидер калон кунед, кора ба ино омӯзед. Ино уже мустақил мешаванд, шумо ба осон мешавад. Ва ин лидерҳо уже веткаҳошон қатъи худашон кора пеш мебаранд. Ва ин лидерҳоам агар ки лидерҳои худаша омӯзонад, ин баям уже кор осон мешавад.
система тайёр, иҷро кунед, обучениё гузаред ва званиyaҳои баланд расед. Ҳама ба муваффақият.